ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мошини савдо. ҳама каса бародаро як бор дига хуш омадем ба канали мо. дар навори имрӯза 13 мошини фурӯшӣ дорем. мисли ҳар вақта мошинои хуб аҷоиб бо нархҳои дастрас. навора бародар то охира тамошо кун, дастгири моро фаромӯш накун. ба бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳар чиз зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай, ба мо равон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои лайкотон бародаро, барои поделитсия карданотон зинда ва сарбаланд бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем, рафтем. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1994, кузов седан. Объем мотор 1.8 литра бародаро, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. Мошина мега состояниш нормалия, задагӣ, пусидагӣ варид надора. 2 моҳи дига ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтаи 42 000 сомон, ки бо рубли имрӯза мешавад 310 000 рубл. харидор аниқ боша гуфтаи марҳамат занг зане бо номероша падарка метам. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Daewoo Nexika соли барориш 2004 сол, объем мотор боша 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, газ, гази евро 4, коробкаш механика. мошин ҳолаташ соза камбуди неста гуфта фақат мешини ҳайш мекунӣ, срочно сум дар кураи фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нест. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад бародаро ва нархша боша гуфтаи 23 000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 169 000 рубл. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занед дар ҳамин рақамо ватсап ҳастай, ба тариқи ватсап ҳам муроҷиат кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Tangen Саху соли барориш 2009 сол, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, пусидагӣ надора, 1 сола ҳуҷҷат дора, фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар ноҳияи абдураҳмони ҷоми бародаро қарор дора ва нархша боша гуфтаи 25 000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 184 000 рубл. харидор аниқ боша гуфта марҳамат занг занем, биёин ай пеш бо муомила дора, арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1993, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, мега ҳама ҷош кор мекунад 100%, баллонош 80%, ҳуҷҷатош тамом шудагӣ, тамом дига камбудӣ нестай. биёин ай пеш гуфтаи марҳамат харидор аниқ бошед, ай пеш маслиҳат мекунем ва нархша боша гуфтаи бародаро 24 000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 177 000 рубл. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан дӯстон метавонед шумо дар рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz C-класс соли барориш 1995 сол, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ боша гази бензин бародаро, коробкаш механика. мошин гуфта дар ҳолати хуб қарор дора, кузоваш тоза, тагаш умуман пусидагӣ надора, чашкиёш пеши қафо гуфта даридагӣ нест, варид надора, задагирам надора, кузоваш тоза, бе таъриф гуфта 4 баллонаш навай, срочно сум дар кураи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе ва нархша боша гуфтаи соҳибаш 38 500 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 284 000 рубл. харидор аниқ боша гуфта бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай гуфта вариантҳо дошта бошед, пешниҳод кунед. шумо бародаро барои маълумоти пурра ва аниқтара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. канали моро дастгирӣ кунед. мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши шумо харидорон мегардонем. ВАЗ 2109 соли барориш 1997, мотор 1.5 литр, сӯзишворӣ боша газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати миёна қарор дора, мега мотор 1.5 инжекторай, срочно сум дар кураи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дора ва нархша гуфтаи соҳибаш 8 000 сомон,
ки бо рубли имрӯза мешавад 59000 рубл. Харидори аниқ бошуфтаи марҳамат занг занед, биёед ай пеш бо муомиладора арзонам мекунемша камтар. шумо метавонед барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Mercedes-Benz V201 соли барори 1992, мотор 1.8 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ нест, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти бештара нависондагӣ нестай. Айни ҳол мошин дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад бародаро ва нархша бошад гуфтесай соҳиби 16000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 118000 рубл. Харидори аниқ бошад бо муомиладора арзон мешавад. Варианти алиширам ҳастай, вариантҳо дошта бошем гуфтай марҳамат занг занед, пешниҳод кунед. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира бародарои худи соҳиби мошин дарёфт кунед. BMW 5 Series S соли барори 1997, мотор 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фавран фурӯхта мешавад. Маълумоти иловагӣ нест. Айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Ашт ва нархша бошад гуфтесай соҳибаш 30000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 223000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтай бо арзон мешавад. Алишам мешавад гуфтай вариантҳо дошта бошен. дар ҳамин рақамҳо занг занед, пешниҳод кунед. Барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин бародаро дарёфт кунед. Nissan 280 соли барори 1996, авио мотор бошад 7.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини холия, коробкаш автомат. Мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, моторуш вагонаи гуфтагӣ фавран фурӯхта мешавад, камбудӣ нест, срочно сум дар кора гуфтай фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин бародаро дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай соҳибаш 23000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 171000 рубл. Харидори аниқ бошад гуфтай бо муомиладора арзонам мекунемша. алиш ҳам мешавад гуфтай вариантҳо бошад марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Lada Priora соли барори 2012 сол, мотор 1.7 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, коробкаш механика. дар ҳолати хуби техникӣ мошин мега қарор дорад, краскаш нав, балоношам навай, акклиматор нав, дискҳош размери 15, мошин тозаи бадай, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесай 36000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 268000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед, бо муомилат дорад. варианти алиширам ҳастай гуфтай вариантҳо дошта бошем, пешниҳод кунед. барои маълумоти бештара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Toyota Cresta соли барори 1998, авио мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш автомат. дар ҳамин ҷо соҳиби мошин нависондагии бародаро ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, танировка 9 моҳи дигар ҳастай, ҳуҷҷатҳо 1 сола ҳастай, 4 балони нав дорад, мошин ягон расход надорад, фақат мешини ҳайш мекунем. фавран фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад ва нархша бошад гуфтесай 36000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 268000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед, бо муомилат дорад. арзон ҳам мешавад. варианти алиширам бошад гуфтай алишам мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтар бародаро рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Astra F соли барори 1997, кузофи универсал, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ҳуҷҷатҳои танировкаш навай гуфтай, техас моторам навай, камбудӣ нестай, кондитсионер дорад, 2 оинаи пеш гуфтай электропакетай, срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нархша бошад гуфтесай 38000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад бародаро 283000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай марҳамат занг занед, муомилат дорад. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экранамда муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед.
Toyota Corolla соли барориш 2009 сол, мотор 1.6 литр, сӯзишворӣ боша газа бензин, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад ки соҳибаш ҳуҷратҳои солона дорад, ягон камбудии техникӣ надорад, фавран фурӯхта мешавад. Мошин айни ҳол дар шаҳри Бохтар қарор дорад ва нархша боша гуфтаи 72000 сомон, ки бо рубли ҳозира мешавад 536000 рубл. Харидори аниқ боша гуфтаи марҳамат занг занед, бо муомила дора арзона мекунем ша. Барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародарои мошинхар ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародарои азиз, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. дастгирии моро бародаро фаромӯш накунед. мо ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави мошинҳои фурӯшӣ дорем. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен, худтон эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мо ва шумо бошад. то навори оянда, хайр.